ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. клуби футболи Ал-Ваҳдоти Урдун ба Тоҷикистон омад. имрӯз соати 19 ба вақти душанбе ин даста бо чемпиони мамлакат Истиқлол бозии даври сеюми лиги чемпионҳои Осиё дуро мегузаронад. Ал-Ваҳдод аз шаҳри Умон пойтахти Урдун буда аз беҳтарин клубҳои лигаи бартари ин кишвар ба ҳисоб меравад ва таърихи 68 сола дорад. аз соли 1974 бо номи клуби варзишии Ал-Ваҳдод амал карда, соли 1986-89 исмашро тағйир дод ва номи клуби варзишии Дифатайнро ҳам ба худ ихтисос дод, аммо баргашт ба номи аслии худ Ал-Ваҳдод баъдан сурат гирифт. ин даста бозиҳои хонагии худро дар варзишгоҳи Шоҳ Абдуллои ду мегузаронад ва он 13265 ҷойи нишаст дорад. бо лақаби ғулҳои сабз машҳур мебошанд. клуби футболи Ал-Ваҳдод дар таърихи худ 17 унвони қаҳрамониро дар лигаи бартари Урдун ба даст овардааст. 12 ҷоми лига, 15 суперҷом ва 12 унвони қаҳрамонии ҷоми федератсияро ҳам ба номи худ марбут сохтааст. дар мусобиқаи ҷоми клубҳои Осиё ширкат кардааст ва натиҷааш танҳо 2 маротиба аз гурӯҳ ба бозиҳои ҳазфӣ роҳ ёфтан асту халос. дар ҷоми конфедератсияи футболи Осиё ҳам иштирок карда 2 маротиба то ба бозиҳои нимниҳоӣ расидааст. бо дастаи Истиқлол бозии аввалашро доир мекунад. Ал-Ваҳдод дар бозиҳои ҷоми араб ва чандин нусхаи аз чунин ҷомҳо ҳам иштирок карда ба унвони чемпионӣ нарасидааст. дар радабандии клубҳои футболи ҷаҳон дар мақоми 1435 мавқеъ дорад. Истиқлол бошад дар зинаи 473. дарвозабони даста Абдулло Фахурӣ дарвозабони дастаи мунтахаби Урдун ба шумор меравад. дар ҳайати он 8 вохӯрӣ анҷом додааст. ҳамчунин Амир Ямус, Муҳаммад Симрин дар хати миёна ва Иброҳим Самра дар хати ҳуҷум бозӣ мекунанд. иброҳим Самра ҳамагӣ як бозӣ гузаронидасту 2 нафар нимҳимоятгарон ба даста даъват шуданду бозӣ накарданд. дастаи мунтахаби Урдун ба мову шумо шинос аст ва ин даста муборизаро барои рохат гирифтан ба ҷоми ҷаҳони 2026 идома медиҳад. Ал-Ваҳдод ҳамагӣ 4 легионер дорад. Исҳақа Диара аз Малӣ, Ал-Айн Аконо аз Сенегал, Марвон Алфалаҳ аз Марокаш ва Ҳусейну Гуе ҳам аз Сенегал ҳастанд. клуби футболи Ал-Ваҳдод дар даври аввали бозиҳои лиги чемпионҳои Осиё 2 дар майдонаш Сипоҳони Эронро қабул карда бо натиҷаи 2-1 пирӯзӣ ба даст овард. голи аввалро Ҳусейну Гуеи сенегалӣ ва дуввумашро Иброҳим Сабра ба нишон расониданд. яъне ин 2 ҳамлагари дастаи Ал-Ваҳдод ки аз худ нақш мегузоранд. бозии даври дуввумро Ал-Ваҳдод дар сафар бо дастаи Шарҷаи Имороти Муттаҳидаи Араб доир кард ва онро бо натиҷаи мусовии 2-2 анҷом дод. ҳарду голҳо аз ҷониби Ҳусейну Гуе зада шуданд ва аз ин рӯ муҳофизатгарони Истиқлолро мебояд ки ба ин ҳамлагари сенегалӣ таваҷҷӯҳи бештар дошта бошанд. 3 тӯби дар 2 бозизадааш нишондоди ҳамлагари беҳтарин буданашро рӯшан мекунад. ҳоло дар лигаи бартари Урдун Ал-Ваҳдод дар зинаи 4 маскан гирифтааст. аз 6 вохӯрӣ 4 ғалаба ва 2 мусовӣ дорад. бо Истиқлоли Тоҷикистон чӣ гуна бозӣ мекунад имрӯз соати 19 ба вақти душанбе бо ҳам мебинем. ба варзишгоҳ оед ва Истиқлолро дастгирӣ кунед.